мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба таваҷҷӯҳи сокинон ва меҳмонони пойтахт мерасонанд, ки имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиёда 3 беморхона бо 5284 кати хоб ва беш аз 5390 нафар табибон ва кормандони миёнаи тиббӣ ба эҳтиёҷмандон хизмат мерасонанд. бо назардошти вазъияти ба амал омада, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ раёсати тандурустӣ ва дигар сохторҳои марбутаи шаҳрдориро вазифадор намуданд, ки дар кӯтоҳтарин моҳлат аз ҳисоби имконияту захираҳои мавҷуда дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба таври иловагӣ беморхонаҳои муваққатии табобатиро бо беш аз 3000 кати хоб барои муолиҷаи беморони гирифтори вируси сироятии коронавирус COVID-19 бо муҳайё кардани тамоми шароити муосири замонавӣ ба хусус мутахассисони баландихтисоси соҳиб таҷриба, таҷҳизоти тиббӣ ва таъминоти дорувории баландсифат барои истифода омода намоянд. рафти иҷрои дастури мазкурро раиси шаҳр шахсан ба зиммаи худ гирифта корҳоро дар ин сан бевосита назорат менамоянд.